Ассалому алейкум, бо шумо ман Карива Нигина. Мехостам оиди ана ҳамин дутта инашай гел дигараш крем ки ҳозир дар интернет видео оиди ҳамино паҳн шуда ҳаст, маълумоти пурра диҳам. Дар инҷа проблемаи асосӣ ин ковид ва туб, то есть зӯбик. Акнун бинед, гел дезинфитсирующий для рук. Ина дар вақти ковид, мана соли 21 навистагӣ шудааст, компания Faberlic истеҳсол кард. Дар ҳамон вақт дар бисёри муассисаҳо антисептик бутулкаҳои калон дазати қатъи истоданд барои дезинфексия кардани даст. Компанияҳо намуди карманный, намуди сумочный вариант баровардан, баъзеҳо спрей, баъзеҳо гел. Faberlic дар намуди гел истеҳсол кард. Ҳамин тюбика ман аз як сумкаи дербоз истифода набурда истодам, аз ҳамон ҷо ёфтам. Ва компания дар ҳаҷми калон бисёр истеҳсол кард, ки дар бисёри муассисаҳо бепул ҳамин чиза тақсим мекард. Ва хушбахтона ковид ба охир расид ва ҳамин тюбикҳо зиёдатӣ монданд. Тюбикҳои нав фақат ки компания болоша обложка карда. Дар ин обложкаҳо ҳама қонунҳо риоя шудагиянд. Дар бораи составаш, дар бораи ҳаҷмаш ҳамаш пурра навистагӣ аст. Герметично маҳкам и заштампованé. Фақат тюбикша истифода бурданд. Таркибаш лекин инаш гел ва яш крем для ног. Ҳамин қадр сахт маҳкам, ки ба зур кушодам. Инами специально, чтобы як компания ганда кардана одамо чӣ кор намекунад.